чӯ лашкар биёмад зи дашти набард, танон пурзи хуну сарон пурзи гард. Бигуфтанд ки он номвар кушта шуд, чунин давлати тез барҷаста шуд. Бурида сарашро нигунсор кард, танашро ба хун ғарқа бардор кард. Ҳама шаҳри Эрон камар бастаанд, зи кори сиёмак ҷигар хастаанд. Нигун шуд тоҷу тахти афросиёб, ҳаме канд мӯй, ҳаме рехт об. Сухан чун ба гӯши сиёмак расид, зи кирдори бадхоҳи деви палид, дили шоҳбачча баромад ба ҷӯш. Сипоҳ анҷуман карду бикшод гӯш, бипӯшид батанро чарми паланг. Ки ҷавшан набуд онгаҳоини ҷанг, пазираш шудаш девро ҷангҷӯй. Сипоҳ чун рӯ андаромад ба рӯ, сиёмак биёмад дар роҳ на танҳо. Баровехт бо пури оҳар маъно, бизад ҷанг ворона деви сиёҳ. ду тоан даровард ба болои шоҳ, чӯ фаҳмид марги фарзанд шоҳ. зи темор гетӣ гашта ба рӯ сиёҳ, ду рухсонра пурхуну дил сугрвор. дижам карда бар хештан рӯзгор, даду мурғу найғон якҷо гурӯҳ. бирафтанд валвала кунон сӯи кӯҳ, бирафтанд бо сугрворию дард. зи даргоҳи кайшоҳ фармуд гард, нишастанд соле чунин сугрвор. паём мерасид зи довари кирдгоҳ, дуруд оварам хуҷаста сурӯш. казин беш махрӯшу бозор ҳуш. сипаҳсозу бархоҳ ба фармони ман, баровар як гард аз он анҷуман. аз он бадкуниш дев рӯи замин, бипардозу пардахта кун дил зи кин.